Ассалому алайкум ба кулли тамошобинони канали Файзулло Шоу. Бародари аз меҳрубони ман хеле ба дар ин канал видео намуд ва ман дар ин канал видео карданиам набудам ва имрӯз маҷбур шудам видео кунам ва мара чӣ маҷбур кард? Марги ногаҳонӣ бародармон, яъне шнапс ки роҳатии шодӣ ва саволоти тай комментарӣ мешаванд чӣ ба мурд чӣ ба мурд дар инстаграм савол чӣ ба мурд савол бишуда чиай чӣ ба хелиши дар историяҳо дар хели бародари аз меҳрубони ман рӯзе буд ҳамин рӯзе ки буд бошам мемри ина имрӯз мо ҳам ғарибем дар нами асма кор мекунем яки мо ҳам ки бумрем ҳамин саволо мешаванд ман медонам ина ки мо ҳам намедонем сабаби аниқи марги бародара мо динашав хати бародармон бобоҷонаш шудаҳаша лангари як гала бародаре ки дастойнян рафтем ва то соатҳои ди шава якхафоями ҳуҷҷатгузорӣ ва тахт кардан ҳуҷҷатҳо будем ки ҳамин имрӯз шанбе фаъбетан маита бигирем тоҷикистон рӯй кунем. Моро намедонем сабаби шанса ҳамат эҳтиромла хоҳиш мекунам дар таи комментариҳои ма чи дар таи комментариҳои дигар нафаре ки ҳамин сар кор доранд ҳамин саволҳоро натем чунки вақте худда сабаба намедонист ҷавоб доданаш қинай ва дар инҷа як видео мегузорам динашав мо видео кардем дар канали якай лангалия ва дар инстаграм бобоҷон шодар гумандагиай Сбербанк, WhatsApp ва ето Сбербанк Душанбесити ҳастай кадоме ки метавонад чанд тем метавонад кӯмак дар зубон сам мекиша бигзора ва бисёриҳо мегӯянд ки ихтиёнан бачаҳко дар Россия наметавонем маро рӯй кардан 60-70 ҳазор ҳеҷ нест барои бачаи тоҷика боз мегӯем рӯиш мекунем не ки шнапс яъне шоди бародармон дар зиндагиш як модар дошт ва як фарзанд як духтарак дошт каси дигар надорад ин ҳозир мо мегӯем рӯиш мекунем ва он модар ва он духтаракеш худай дастнигари ҳамин бародар монданд ва оянда барои ора як камтар маблағи иловагӣ мегӯем ҷамъ шавад ки зиндагишон бирава ӯ ба пули ма отин ниёз надоранд як гала хештаборам доранд не ки ҳар як одам зиндагии хиша дорад барои ҳамин ин ҳамҷа картаи Сбербанк мешавад ва дар инҷа картаи Душанбесити мешавад ин картҳо он картҳое ҳастанд ки динашав дар видеои акай лангарӣ мондагианд ва ҳамон видеоро хидматаш кардагиам ҳамон мондагиам ва он бародари гамҷа ростай амаки шодияй ин картҳои пула ҳамаш дар номи ҳамон мераванд ягон жамонисай картаи Душанбесити ба номи шаҳриёра ба номи беги бародармон ки доим дар ханати якай шодӣ буданд ва ин картае Сбербанк мебинем ба номи бачаи амакиш хато накунем ба номи Дилшод мебурӯянд. Як бор дига бародари аз меҳрубони ман чӣ гуфтаниям ҳама мо ғарибем мусофирем ва ин ҳамин рӯзҳои намхел редо рафтесам ин менам ман худам дар кателик зиндагӣ мекунам дар садовод кор мекунам сабаби ин имрӯз гапҳоро гуфтанам ай фурсат истифода мебарам мегӯям ки ҳаматон ай кор мебарем рост хона бирем ва бирем дар хонатон савотон хоҳишем берунгардӣ накунем чунки ҳозир замоне омадаи ки замони шикор ба муҳоҷирон омадагиай метавонад як гап як рафтори камтар ноҷо метавонад тира бинен депортатсия кунад ватан рӯй кунад ва ҳеҷ чӣ ки набошад дар мо хона ҳамин плети рӯй мекунӣ мусафиди кампир як линчавор дар чӣ механад зияншона пеш мебаранд ва умедвори он бародари аз меҳрубони ман ки ҳама тансиҳат хонаводем марг ҳаққай ва кули баранда мурандай як бор дига мегӯям худтон эҳтиёт кунем соҳ саломат монем соҳ саломат пеш падар модаратон бурем дар амони аллоҳ бошем бародари ман.